ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. якм эълони имрӯза аст. Сарбардори азиз, комбайни фурӯшии Нива аст ки комбайни Нива сайстияни беҳтарина ки соли бароишаш 1985 сола ки советская мегӯяд сайстияни беҳтарина ки ягон ҷош мекард задаги пусидаги ягон расход надора. балонош пачка аст ки сайстияни беҳтарина мегӯяд соҳибшон. бо нархи 80,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем. яъне ки ҳамин комбайн дар ноҳияи Ховалин қарор дорад ки сайстияни беҳтарина. вариантҳои алиша ҳам дорад. ягон мошинаи майдаи соз боша мегӯяд, болои пулти ҳам мегӯяд алиша мекунем, яъне ки чӣ хели мошина мегӯяд вариантҳои худшона пешниҳод кунам. комбайна мегирӣ, фақат кор мекунӣ, ҳама чиzoш радноя мегӯяд, кор мекунам бе ягон камбуди. дӯстони азиз, марамат кардамтон агар ҳам комбайн хай бошад, алиш кардани бошад, рақамошон дар поини видео метавонед пурра карда рақамои дига маълумотша гиред, рақамои Тоҷикистон ва рақамои Россияшон. имо WhatsApp дорам, метавонед ки дига маълумотша гиред. марҳамат. мошини фурӯшии навбатии сарбардори азиз, Daewoo Nexia аст ки свети сафедаш соли бароишаш 1995 сола ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. авио моторош 1.6 литри простой, коробкаш механика аст ки мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балонои средни миёна, салон тоза, электропакет, радной краска, магнитофон. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ, яъне ки хай расходша нагуфтад. дӯстони азиз, кадомтон мехаред як бор дига ки маълумоти пурраша аз худашон аниқада мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 11500 сомон ки боз камтар дига муомила мекунем. мегӯяд дар назди капоти мошин фақат одамони харидор илтимос карда беҳуда занг назанам. бародарон, марҳамат, хай дига маълумотша гиред. фақат аз шумо хоҳиш ки лайктона мондан гиред. агар шумо ман хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, метавонед ки маълумотша қатъи суратош дар номери имо WhatsApp рӯй кунем. мо видеои ояндада, яъне ки фурӯшда рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатии сарбардори азиз, Mercedes-Benz C-класса ки мотори объёмни монагия мегӯяд соҳибшон. соли бароишаш 1996 сола ки судишвориш мегӯяд бензин газ ҳардаш кор мекунад. гази Евро 4 дорад. объём мотораш 1.8 литра, коробкаш механика аст ки мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. раднои краска мегӯяд ҳамин хела мегӯяд, электропакет, салон тоза, 4 дискаҳои худаш, магнитофон, ҳамаш мегӯяд 100% бе ягон камбудӣ, яъне ки то моҳи феврал мегӯяд ҳуҷҷат дорад. то моҳи феврали 2022 мешавад, яъне ки баъдаи соли нав. мошин мегӯяд дар шаҳри Хуҷанди Бӯстони айни ҳол қарор дорад. нархаш 35000 сомон ки нархи ахиронша мегӯяд, дига ягон сомон арзон намешавад. мошин мегӯяд 100% тоза ҳай. бародарон, кадомтон ки мехаред, хай на рақамошо мондагӣ аст, метавонед ки пурра карда аз ҳамин рақамо дига маълумотша гиред. нархи ахиронша гуфтагӣ аст. хай мумкин ки аз пешшон бо, яъне ки аз пеши мошин мумкин гуфташа хай богузаранд. хай хатон бобинед. фақат лайк монданро фаромӯш накунед ва силкаи видеонавори моро дар имо WhatsApp-тон подписа кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатии сарбардори азиз, Opel Hatchback аст ки свети радноиш аст. соли бароишаш 1995 сола судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика аст. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд балонош мегӯяд 4 нав аст, 4 калпакҳои худаш, салон тоза, радной краска. мошин мегӯяд масъала намехарем. мошин мегӯяд 100% хай. кадомтон мехарем, бо рафта мебинед ва аниқада мегирем. мошин дар шаҳри Бохтори айни ҳол нархаш 24000 сомон ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хубам дорад дар назди капоти мошин. дӯстони азиз, кадомтон агар мошини хар ки бошад, марҳамат, рақамошон мондагӣ аст, метавонед ки пурра карда дига маълумотша аз ҳамин рақамошон гиред. фақат барои одамони харидор. дӯстон, аз шумо хоҳиш ки дӯстони азиз, фақат лайктона мондан гиред ва силкаи видеонавори моро дар имо WhatsApp-тон подписа кунед. шумо агар ҳам хеле мошини фурӯшии хона, замин, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки дар номери имо WhatsApp ки суратша маълумотша рӯй кунед. мо фурӯшда реклама намекунем. фақат шумо дастгиритона фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгиритон, бародарон.
мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст бадун азиз ва аз 2107 молодёжни ҳаста ки соли барои 2004 сола мегӯяд соҳибшон объёматураш як 6 литри простой судишӯриш мегӯяд бензин газ ҳардаш кор мекунад яъне ки мошин 100% коробкаша механика мошин мегӯяд 4 та дискаҳои нав 4 та балонои пачка радной краскаш мегӯяд нав аст ҳуҷҷатошам яъне ки будшидаги мегӯяд соҳибшон яъне мошин мегӯяд краскаи раднои оригинал мегӯяд задаги мошина краскаш нав аст ягом камбудӣ надорад мегӯяд соҳибшон хай аниқ када мегирен мошин дар шаҳри душанбе бадун назди нархаш 13000 сомон яке ки дигар маълумотша мегӯяд дар назди капоти мошин яъне ки ба телефон умуман савдо намешавад дӯстони азиз бо як бор дига мегӯям ба телефон савдо намешавад мегӯяд соҳибшон беҳуда занг назанем фақат дар назди капоти мошин камтар муомила мекунем мегӯяд фақат адреси мошина метиҳем мегӯяд биёяд мошина бинад баъд савдош дар назди капоти мошин мошинча тенҷ буда нархаш арзанда ки 2004 сол будаа хай кадометон мехарен бо хай хитон дигар маълумотша аз худашон мегирен марама мошини фурӯшии навбатӣ аст бадун азиз Opel Vectra A аст ки чӣ хеле шумо чанд борам хоҳиш мекардем ки Opel Vectra арзон шамони на баҳри шумо яъне омода кардем соли барои 1993 сола ки судишӯриш мегӯяд бензин газ ҳардаш кор мекунад объёматураш як 6 литри простой коробкаш механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника мегӯяд соҳибшон мошин мегӯяд ҳолати миёна яъне ки соза мегӯяд баъдро хай сураташа дар дуруни шав гирифтага камтарак уқа маълум нест хай кадометон мехарен аниқ када мегирем мошин дар территорияи душанбе айни ҳол нархаш 10000 сомон яке ки боз мегӯяд муомила дорад дар назди капоти мошин 93 сола ки Opel Vectra A аст бадро кадометон мехарем маърамат вариантҳои хуб аст мошин мегӯяд 100% дар ҳолати кория метавонӣ ки пурракати дигар маълумотша гирем мошини фурӯшии навбатӣ аст бадун азиз ваз 21010 аст ки соли барои 2004 сола ки судишӯриш мегӯяд бензини холӣ аст объёматураш як 6 литри простой коробкаш механика аст мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин 4 та диска 4 та балонаи 70% раднои краска бихел шоколадния чӣ хеле соати радноиша дӯстони азиз салон тоза магнитофон мошин мегӯяд поли худ молодёжне срочно мегӯяд сум дар кора бо нархи арзон мефурӯшем мошин дар шаҳри Колоб айни ҳол қарор дорад нархаш 11000 сомон яке ки камтар дига муомила мекунем мегӯяд дар назди капоти мошин тенҷ буда дар шаҳри Колоба 11000 сомони нақша бардорам дӯстони ки ҳам мошинча бисёр ба дар комментира менависанд суроғ мекунед шумо вариантҳои хуб агар ки тонен дар шаҳри Колоб аста менавӣ рафта мебинед ва савдо када мегиред мошинча хуба мегӯяд бе ягон камбудӣ дӯстон агар шумо мошини молодёжни мошинои боркаш гов гусала хона квартира магазин дошта бошед барои фурӯхтан метавонед ки роҳӣ кунед дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем мошини фурӯшии навбатӣ аст бадун азиз мерседесҳои 190 аст ки чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш мекардед соли барои 1990 сола ки судишӯриш мегӯяд бензин газ ҳардаш кор мекунад объёматураш як 8 литри карбюратора мегӯяд дӯстони азиз ки ҳама хилматҳо дошта коробкаш механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегӯяд 4 та дискаҳои рамашка 4 та балонаи 80% ҳуҷҷат мегӯяд дорад не ки нагуфтед чақа сироғ дорад хадаоиш мегӯяд 100% мегӯяд мотор ҳамаш қоидави раднои краска салон тоза магнитофон ҳамаи чизҳои радноиш мегӯяд кор мекунад соҳибшон мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ айни ҳол нархаш 23500 сомон яке ки боз мегӯяд дар назди капоти мошин мегӯяд савдо ҳам мекунем кадоме ки мехарад дар назди капоти мошин мегӯяд савдои хуби муомила дорад бародарон кадометон ки мехаред ягон вариант дорад рақамошо мондагӣ аст маҳрамат пурра када аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирем мошини фурӯшии навбатӣ аст бадун азиз Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли барои 1995 сола судишӯриш бензин газ дорад кор мекунад объёматураш як 8 литри простой коробкаш автомат ки мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мошин люк дорад 4 та рамашка диска 4 та балонои пачка гази евро 4 яъне ки як даст каштага мошин мегӯяд мошина мегӯяд ай вагон мегӯяд вақт сагиде мошин мегӯяд як даст каштага мегӯяд соҳибшон хадаоиша мегӯяд нав кардага мошин мегӯяд раднои ҳама чизои худша мегӯяд ягон камбуди расходша гуфтагӣ нестанд мошин як даста бардорон мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад айни ҳол нархаш 45000 сомон яке ки
яъне ки бозам савдо ва муомила дорад дар назди капоти мошин фақат одамони харидор да мошина мегӯяд мегирем пушаймон намешавем мегӯяд мошин дуруни ҳамин шарда гаштага мошин мегӯяд тоза яъне ки такси гаштаги нест брадорон хай ягон маълумоте ки ба шумо фаҳмо ки набошад ки ягон маълумоте хоҳем фаҳмидан дар рақамҳошон мондаги аст метавонед ки занг зада пурра карда аз худашон гирен фақат лайк мондана фаромӯш накунед аз шумо хоҳиши мо ҳамина раҳмат барои дастгиритон мошини фурӯшии навбатӣ аст бардуни азиз Daewoo Nexia аст ки свети сафеди соли барои 1995 сол аст сӯзишвориш бензин газ ҳар даш кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простои коробкаш механика аст ки мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад задни камера монитор яъне телевизор 4 дискаҳои худа 4 балонаи 70% яъне ки мошин мега 100% бе ягон камбудӣ мошин дар шаҳри бохтари айниҳо шаҳри Қурғонтепа нархаш 11000 сомония ки вариантҳои алишам ҳаст мега ягон Opel боша мега болоиш сум метавонад соҳибшон ягон Opel нормалне ки шуби ҳайкада шавад мегад Opel хачбека сидана ягон Vectra яъне ки фарқ надорад метавонед ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед болоиш мегад пул метиҳем кадоме ки мехарад сумкати бо ягон чи яъне муомила дорад бародарон мошинчаи хубе мега соҳибшон бе ягон камбуда хачон мега чанд хай ҳайкадасан ам мошина маърифат рақамошон мондаги аст маърифат метавонед ки пурра карда дигар маълумота аз рақамон поён буда гирем мошини фурӯшии навбатӣ аст бардори азиз Mercedes-Benz C-класс ки сечка объёмнича соли барои 1993 сол ки сӯзишвориш мегӯяд бензин газ ҳар даш кор мекунад объем мотори 2 литр аст коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мошин мега 4 дискаҳои рамашка 4 балонаи 80% салон тоза танировка мега то моҳи декабра ҳуҷҷатоша мега то моҳи декабра ҳастра мега мошин мега бе ягон камбудӣ ҳамаш 100% мега родной краска сафед магнитофон салон тоза электропакет ҳамаш кор мекунад мошин мега тоқа дар назди капот мега савдо мешавад ба телефон не фақат метавонед мехарен яъне ки вариантҳои алишам дорад яъне ки ягон мошини хуб бошад яъне ки пешниҳод кунем бардорон мошин дар шаҳри хуҷанди бостони айни ҳол қарор дорад нархаш 40000 сомония яъне ки боз мегӯяд савдо кадам мешавад дар назди капоти мошин фақат одамони харидор дар мошин мега 100% хай рақамошон мондага метавонед ки пурра карда дигар маълумота аз ҳамин рақамҳои поён буда гирем мошини фурӯшии навбатӣ аст бардори азиз ятаги аст Daewoo Nexia аст ки соли барои 1994 сол ки сӯзишвориш мегӯяд бензин газ ҳар даш кор мекунад объем мотораш 1.5 литри простои коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега 4 диска 4 балонаи средни мега ходовойш мега 90% мошин мега учёт бировардагӣ мегӯяд соҳибшон документоша не ки бучидага ходовойш нормални хоб салонам суд аст яъне ки магнитофон ҳама чизои рандом мега мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин дар шаҳри ҳисори айни ҳол нархаш 11000 сомония ки савдош мега дар назди капоти мошин мега савдо ва муомилаи хуб мекунад мега мошинча 100% бе ягон камбудӣ диска писка ҳамаш маладиёж нехай бо худтон ани қадам мегирем бардорон агар шумо бардорон ҳамхели мошини фурӯшӣ хона замин квартира мағоза говай яъне ки буқа чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен метавонед ки маълумотҳои пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номери имо васаб рӯй кунем мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мемонем ин буд ки 12 мошине ки ба мо равон карда мо пешкаштон карда то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо то видеои бозидӣ